Имрӯз 10 июл аст ва тозатарин хабару гузоришҳо аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдим мешавад. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯъҳои муҳим. Талоши муттаҳидшавии мухолифини ҳукумати Тоҷикистон дар Аврупо коршиносони тоҷикро нигарон кардааст. Ҳозир ман таъкид мекунам, ки ин раванди муттаҳидшавии қувваҳои гуногуни сиёсӣ дар беруни кишвар, бахусус бо пешравии Ҳизби Наҳзати Ислом, ба амнияти миллии мо хатари хеле ҷиддӣ дорад. Ҷасадҳои наздикони Гулмурод Ҳалимов субҳи имрӯз дар зодгоҳашон, деҳаи Дарайфонӣ, ба хок супурда шудаанд. Ва ширкатҳои мобилии Тоҷикистон дар қатори созмонҳои хайрия ба кӯдакони ниёзманд кӯмак мерасонанд. Мана ҳозир нақс, рости гап, давида мегардад. Ду рӯзи ахир дар пайи фаромадани сел аз қаламрави Бадахшони Афғонистон дар ноҳияи Дарвози Тоҷикистон 20 манзил зери об монд. Селоба аз кӯҳпораи деҳаи Дуихои Афғонистон маҷрои дарёи Панҷро дар рӯ ба рӯи ҷамоати Нулванди Тоҷикистон баст ва дар ҳудуди 600 метри шоҳрои байналмилалии Душанбе Кӯлоб Қалайхум ҳавзи бузургро ба вуҷуд овард. Феълан равои мошин тариқи ин роҳ масдуд шудааст. Мақомоти Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ мегӯянд, ҳоло наҷотдиҳандагон машғули ба ҷойҳои бехатар интиқол додани сокинони рустоҳои атрофи маҳалли офатзада мебошанд. Раҳбарони Маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон мегӯянд, фаъолияти ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва иттиҳоди гурӯҳҳои мухолиф дар хориҷа ба амнияти кишвар хатар дорад. Сайфулло Сафаров, муовини аввали раиси ин ниҳод, рӯзи 10 июл дар нишасти хабарӣ гуфт, дар ҳоле ки гурӯҳҳои мухолифин дар гузашта дар дохили кишвар ба рӯи ҷомеа таъсир надоштанд, аммо ҳизби Наҳзати Исломӣ заминаи иҷтимоӣ дорад ва ҳама гуна фаъолиятҳои сиёсӣ ва муттаҳидшавиаш бо гурӯҳҳои дигар метавонад ба афкори ҷомеа дар дохили Тоҷикистон таъсир гузорад. Ин раванди муттаҳидшавии қувваҳои гуногуни сиёсӣ дар беруни кишвар, бахусус бо пешравии Ҳизби Наҳзати Ислом, ба амнияти миллии мо хатари хеле ҷиддӣ дорад. Дар муқобили онҳо бояд ки тамоми қувваҳоро мунсаҷим кард, яъне муттаҳид кард. Хай, ба фикрам, ки аллакай ин корҳо сар шуданд, бояд ки шуда шаванд, агар нашуда бошанд. Рӯзи 9 июл дар шаҳри Дортмунди Олмон як ҳамоиши мухолифини тоҷик, бахшида ба 20-умин солгарди имзои созишномаи сулҳ, баргузор шуд. Дар он раҳбари ҳизби ҳамакнун фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ Муҳиддин Кабирӣ, намояндагони гурӯҳи 24 ва Анҷумани нирӯҳои созандаи Тоҷикистон ширкат ва суханронӣ карданд. Дар ин нишаст, ки нирӯи умдаи он ҳизби Наҳзати Исломӣ буд, аз гурӯҳҳои сиёсии дигар даъват шуд, ки дар муқобили ҳукумат муттаҳид ва фаъол шаванд. Наздикони Гулмурод Ҳалимов, сарҳанги фирории тоҷик, мегӯянд, ки чаҳор хеши ӯро рӯзи 10 июл дар дараи Фонии ноҳияи Варзоб ба хок супурданд. Ба қавли онҳо, нирӯҳои интизомӣ субҳи барвақти имрӯз ҷасади Фозилу Султон ва Афзал Ҳалимовҳо ва Наим Раҳмоновро ба дасти наздиконашон доданд ва ҳамаи онҳо дар маросими кӯчаке ба хок супурда шуданд. Бино ба иттилои манобеъ, ин афрод шаби 4 июл дар як задухӯрд бо нирӯҳои интизомии Тоҷикистон дар деҳаи Ибратии ноҳияи Вусеи вилояти Хатлон кушта шуданд. Насрулло Маҳмудзода, додситони вилояти Хатлон, рӯзи 10 июл дар як нишасти хабарӣ гуфт, ки дар робита ба ин ҳодиса парванда боз шуда, тафтишотро як гурӯҳи корӣ таҳти назорати додситонии кул пеш мебарад. Наздикони Гулмурод Ҳалимов мегӯянд, тақдири се пайванди дигари онҳо ҳанӯз маълум нест. Барномаро идома медиҳем. Президенти Украина Петро Порошенко мегӯяд, зиёрати котиби давлатии Амрико Рекс Тиллерсон аз Киев намоиши нерӯманди пуштибонии Вашингтон аз Украина аст. Раҳбари украинӣ аз таъини Курт Волкер ба мақоми фиристодаи хоси Амрико дар раванди сулҳи Минск хушҳол мебошад. Рӯзи якшанбе дар поёни сафари Украина Тиллерсон гуфт, ки Русия бояд қадами аввал дар сулҳи Украинаро гузорад. Дар як суҳбати вижа бо ҳамкорамон Хиромон Бақозода, гузоришгари Радиои Фардо дар Киев Анна Райская дурнамои сулҳи Украинаро баррасӣ кард. То куҷо дар сатҳи, масалан, бозигарони дохили худи украиниҳо ҳамин омодагӣ аллакай, масалан, эҳсос мешавад барои бастани сулҳ? Ман фикр накунам, ки мардум дар ин 3 соли ҷанг хаста нашуда бошанд. قطعا مردم خسته شدند. قطعا همه علاقمندن که این مسئله حل بشه، ولی توافق مینسک، توافق صلح مینسک تا حالا که به اجرا گذاشته نشده، به اون دلیل که قابلیت اجرایی نداره. داره. این توافق زمانی که بسته شد وضعیت به قدری بحرانی بود که اوکراین به این شروط تحمیلی رو میشه اسمش گذاشت این تن داد، ولی الان اجرای این توافق کاملا با روحیه داخلی این تضاد داره. و هیچ نیروی سیاسی هم نمیتونه مسئولیت اجرای این توافق را بر عهده بگیره. تا کجا به فکر شما مثلا حکومت پاراشنکو آماده است که با اون حکومت و نیرو و اون نیروی سیاسی که دارد همان پرزیدنت شود که در دوره وی جنگ شروع شد و مثلا با دوره وی تمام شود؟ من خودم این احتمال رو بسیار کم میدونم، به خصوص در این سالهای چند سالی که قبل از انتخابات، چون آقای پوروشنکو البته اعلام نکرده ولی قطعا برای دوره دوم ریاست جمهوری تلاش میکنه. بهترین استراتژی برای وی به درازا کشیدن این مسئله است و من فکر میکنم تا حالا این استراتژی نسبتاً جواب داده، چون روسیه تحت تحریم، اوکراین همچنان از حمایت غرب برخورداره و در داخل جنگ به نسبت این بحران فروکش کرده. یعنی تلفاتی که میدهند خب به نسبت 3 سال پیش کمتر شده و این وضعیت قابل امتداده. اما اگر از غرب فشار بیشتر بشه و از داخل هم فشار بیشتر بشه به ضررش، زیرا قطعاً بر محبوبیت اندکی که الان داره خب تاثیر منفی هم خواهد گذاشت. Гузориши муфассали мо дар бораи таҳаввулоти ахир дар Украина ва сафари котиби давлатии Амрико ба минтақаро дар сайти мо cw.ozodi.org пайдо кунед. Бармегардем ба Тоҷикистон. Субҳи 10 июл даҳон нафар аз пайвандону дӯстон, намояндагони мақомоти давлатӣ ва дипломатҳои муқими Душанбе бо Георгий Кашлаков, собиқ муовини раиси Шӯрои вазирон ва мушовири калони раиси Ҷумҳури Тоҷикистон видо карданд. Аз ҷумла сафири Русия дар Тоҷикистон дар ин маросим ширкат дошт ва Георгий Кашлаковро шахсияти намоён ва олӣ медонист, ки на танҳо дар тарбияи кадрҳои дохили Тоҷикистон, балки дар таҳкими дӯстии Русияву Тоҷикистон саҳм гузошт. Георгий Кашлаков аз чеҳраҳои сиёсӣ ва олими соҳаҳои иқтисоду энержӣ буд, ки аз солҳои шӯравӣ дар ҳукумати вақти Тоҷикистон кор кардааст. Шодмони Ятим дар маросими видео ширкат дошт. Субҳи 10 июл бо ширкати намояндаҳои мақомоти Тоҷикистон, коршиносон ва намояндаҳои созмонҳои байналмилалии муқими шаҳри Душанбе маросими видо бо Георгий Кашлаков баргузор шуд. Георгий Кашлаков собиқ муовини раиси Шӯрои вазирон ва мушовири калони раиси Ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 7 июл бар асари сактаи қалбӣ аз олам даргузашт. Ӯ 81 сол дошт. Дар суханрониҳои кӯтоҳ ширкаткунандаҳо нақши Георгий Кашлаковро дар рушди иқтисоди Тоҷикистон ва тарбияи мутахассисони арсаи энержии кишвар ишора намуда, таъкид доштанд, ки ҳатто баъд аз фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ вай кишварро тарк накарда ва то охирин лаҳза ба суди Тоҷикистон хидмат кардааст. Ин буд, ки бархе иштирокчиён Кашлаковро бачаи русии тоҷикӣ шуда унвон карданд. Человек, который воспитал стольких людей, работая в разных сферах нашей. Инсоне ки чӣ қадар мутахассисони соҳаҳои гуногунро дар Тоҷикистон тарбия кард. Вай геолог буд, энергетик буд, вай олим буд, педагог буд. Пеш аз ҳама вай як инсони комил буд. 2 ҳафта пеш мо ҳамроҳ дар кафедра суҳбат доштем. Чашмонаш медурахшид ва вақте дар бораи тарҳу барномаҳои оянда сухан мегуфт. Аз он сухан мегуфт, ки ҷавонон чӣ қадар таҳсил доранду метавонанд дар оянда пешбарандаи давлат бошанд. Ҷасади Георгий Кашлаков дар қабристони масеҳии канори Душанбе ба хок супурда шуд. Георгий Кашлаков соли 1936 дар шаҳри Екатеринбург ба дунё омада, донишкадаи политехникии Тошканро хатм кардааст. Кашлаков аз соли 1974 сардори раёсати геологияи Тоҷикистони Шӯравӣ ва аз соли 1984 ноиби аввали раиси Шӯрои вазирон ва соли 1991 вазири саноату захираҳои моддӣ буд. Георгий Кашлаков дар оғози солҳои 90 ба ҳайси раиси Кумитаи иқтисоду ояндабинӣ низ кор кардааст. Вай дар солҳои бознишастагиаш ба ҳайси устоди Донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия фаъолият дошт ва раҳбари кафедраи иқтисод ва менеҷмент буд. Шодмон Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе. Дар Тоҷикистон афроди хайрхоҳ барои кӯмак ба кӯдакони ниёзманд имкони бештар хоҳанд дошт. Ширкатҳои мобилӣ рақами кӯтоҳи 1718-ро роҳандозӣ карданд, ки бо чидани он ва интихоби маблағи зарурӣ пул ба суратҳисоби кӯдаки бемор интиқол меёбад. Тибқи омори ғайрирасмӣ, дар Тоҷикистон садҳо кӯдак бо нуқсони модарзодии қалб бинобар надоштани маблағ наметавонанд сари вақт ҷарроҳӣ шаванд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши мо. Абдураҳмон Қобилови 6-сола аз ҳамсолони солимаш ҳеҷ фарқ надорад. Бо дӯстонаш бемушкил бозӣ мекунад, алифбо мехонад ва вақташ хуб мегузарад. Ҳанӯз 3 моҳи пеш Абдураҳмон хеле зуд хаста мешуд. Барои ҳамин аз хона тақрибан берун намебаромад. Ба вақти ҳаракат дарҳол баданаш кабуд мешуд. Пизишкон баъди ташхис муайян карданд, ки Абдураҳмон гирифтори дарди модарзодии дил будааст. Пизишкони тоҷик харҷи ҷарроҳии қалби Абдураҳмонро наздики $4000 ҳисоб карданд. 1100 сум ойлик мегирам, 1100 сум як моҳба чӣ мешавад? Ҷамъ карда натонистам. Агар ҷамъ мекардам, то ҳамин вақт ҷамъ мекардам, 5-6 солба. Пизишкони тоҷик харҷи ҷарроҳии қалби Абдураҳмонро наздики $4000 ҳисоб карданд. Маблағе ки барои волидайни тифл осмонист. Падари Абдураҳмон машғулияти доимӣ надорад. Модараш муаллимаи мактаб аст. Барои кӯмак ба ин хонавода созмони хайрияи Дилсӯзӣ даст ба кор шуд. Кормандони ин созмон тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҷамъоварии маблағи зарурӣ пардохтанд. Мана ҳозир нақс, рости гап, давида мегардад, мепарад. Хонагиҳо мегӯянд, ки чи ин ба счётчик мондагӣ ме? Больница ба баъди оператсия фақат ам гир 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 медавад. Раҷаб Ҳалимов, раҳбари созмони хайрияи Дилсӯзӣ, пас аз он ки дар ҷисми фарзанди ӯ низ бемории модарзодии қалб ошкор шуд, ба кӯмаки кӯдакони бемор сар кард. Писарам бо бемории қалб ба дунё омад. Дар таваллудхона ба мо гуфтанд, ки ӯ бояд 3 марҳилаи ҷарроҳиро пушти сар кунад. Ман маблағ надоштам ва ба бунёди хайриявии Москав муроҷиат кардам. Онҳо дарҳол кӯмак намуданд ва писарам ҷарроҳӣ шуд. Баъдан ба ман нафароне, ки бо чунин мушкил мувоҷиҳанд, муроҷиат намуда роҳҳои ҷамъоварии маблағро пурсиданд. Ҳамин гуна ман бо кӯмаки онҳо шурӯъ кардам. Бунёд ва созмонҳои хайрия асосан тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба кӯдакони беморе, ки ниёз ба ҷарроҳӣ доранд, маблағ ҷамъоварӣ мекунанд. Танҳо дар соли гузашта бо мусоидати фаъолони ин гуна созмонҳо, аз ҷумла созмони Дилсӯзӣ, беш аз 200 атфоли гирифтори маризии модарзодии қалб ҷарроҳӣ шуданд. Ман аллакай сарҳисоби онҳоеро, ки барои кӯмак муроҷиат мекунанд, гум кардаам. Шумораи ниёзмандон рӯз то рӯз зиёд мешавад. Ба ҳамаи онҳо имкони кӯмак кардан вуҷуд надорад. Баъдан мо ба хулосае омадем, ки агар дар ин кор 4 ширкати мобилиро ҷалб карда аз СМС истифода барем, дар ин сурат ҷамъоварии маблағ ҳам тезтар ва ҳам осонтар мешавад. Тибқи омори ғайрирасмӣ, ҳамасола дар Тоҷикистон то 6000 кӯдак бо бемории модарзодии қалб ба дунё меоянд. Коршиносон мегӯянд, аз 3-1 ҳиссаи ин тифлон бинобар набудани маблағи ҷарроҳӣ мефавтанд. Бештари ниёзмандон бинобар надоштани дастрасӣ ба интернет аз вуҷуди созмонҳои хайрияе, ки метавонанд ба атфоли онҳо кӯмак расонанд, хабар надоранд. Рақами нави СМС ва ё паёмак на танҳо корбарони интернет, балки соҳибони телефонҳои мобилиро низ барои иқдомҳои хайрхоҳона ҷалб мекунад. Хоҳишмандон бо чидани рақами 1718 имкон доранд дилхоҳ маблағро хайр кунанд. Ин маблағ аз ҳисоби телефони онҳо гирифта мешавад. Аз нигоҳи ташаббускорон ин воситаи хубе дар фурсати кӯтоҳ ҷамъоварӣ шудани маблағ ва наҷоти ҳаёти садҳо кӯдакони бемор мебошад. Ва як хабари дигар. Дилшод Назаров, гурзандози машҳури тоҷик, дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё, ки дар Ҳиндустон ҷараён дорад, бо натиҷаи 76 метру 69 сантиметр мақоми аввалро касб кард ва бо медали тилло сарфароз шуд. Дар сабқати ниҳоии қаҳрамонии Осиё рӯзи 8 июл 11 нафар гурзандозони зуртарини қора ширкат доштанд, ки онҳо намояндагони 10 кишвар буданд. Ин чанд хабаргузориши муҳиме буд, ки то ин лаҳза дар ихтиёр доштем. Хабарҳо ва видеоҳои бештарро дар вебсайти cw.ozodi.org, дар саҳифаҳои вижаи мо дар ютубу шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.